Avvalo assalomu alaykum. Shahravandon Jumhuriyat Tojikiston, tamom qishri jomiyai shahravandӣ, muhojirон, мухолифон, равшанфикрон, озодандешон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Имрӯза мавзӯъ имрӯз рӯзи байналмилалӣ чӣ аст? Барои хайрия, гуманитарный помощь, барои ҳамин оид ба ҳамин мавзӯъ мо гуфтагӯ даштанем. ҳамаи мо чуноне ки медонем, ҳар як рӯзе ки ҳаст дар дунё ба чизе вобаста шудааст ва вобаста ба инсоният тааллуқ дорад. Инсоният шитоби барои беҳбудии шарту шароити инсон вогузор карда шудааст. Барои ҳамин ҳар яке шумо бояд донем ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар як сол рӯе ки ҳамун имрӯз баромади Созмони Милали Муттаҳид буд, то $1 миллиард кӯмакҳои башардӯстона мешавад барои аз камбизоатӣ баровардани қишри осебпазири ҷомеа. Барои ҳамин аммо он кӯмакҳои башардӯстона дар куҷо сарф мешавад ҳамаи мо медонем. Барои ҳамин мо ҳам таги мавзӯъ ман аксар вақт 4 забон кати таҳлил мекунам, мемонам. Шитоби дига миллатҳо ки дига давлатҳо ки тамошо мекунанд канали мара, ҳавае ҳам огоҳ бошанда глобал оид ба ситуатсие ки дар Тоҷикистон ва тоҷикони берун аз марзи ҳам определённи қонунҳои Созмони Милал ки ҳамун действияша карочи чӣ мекунад? Действият намекунад определённи инсон ва танҳо ҳамун клан ва действият мекунад. Барои ҳамин ҳозир ман тоҷикиста перевод кардагим имрӯза мавзӯе ки Созмони Милали Муттаҳид баҳ чӣ гуфта гузашт, ҳамона тоҷикате мехонам шумода. Шумо гӯш мекунед, баъдан 4 забон кати оиди ситуатсие ки Тоҷикистонда чӣ хели ситуатсия ҳаст, урам мегӯм. Баъд дигар имрӯз рӯзи байналмилалӣ кӯмаки башардӯстона аст. асос кӯмаки башардӯстонаи ташкил намудани ҳамун давлатҳои абарқудрат, давлатҳои донор барои пешрафти давлатҳои камбизоат аст. Давлатҳои камбизоат ба как хайр мекунем, худмо тоҷикида ҳаст ки одамои соҳибкор, ягон одамои хуб хайр мекунад ки кори. Анами хел хайр мекунанд давлатҳои сеюм категорияда. Тоҷикистон ки аз ҳисоби давлати сеюм категорияда медрояд, хайр мекунад. Ман мехонам дарча гӯш кунем. Якдилии умумиҷаҳонӣ барои барҳам додани камбизоатӣ, асосан барои ҳамин гуманитарный помощь, асосан ина гуфтааст ки якдилии умумиҷаҳонӣ барои барҳам додани камбизоатӣ аст. Барои барҳам додани камбизоатӣ. Хайрия ҳамин чӣ гуманитарный помощь ба монанди ихтиёрӣ ва хайрияҳои одамонро ба ҳам меоранд ва ба ҷомеа фарогир ва устувор саҳм мегузорад. Хайрия барои рафъи оқибатҳои буҳронҳои башардӯстона мусоидат мекунад. Фаъолияти давлатро дар соҳаи тандурустӣ, маориф, сохтмони манзил ва ҳифзи аҳолӣ пурра менамояд. Садақа, яъне ҳамун садақа хайрия боинда, садақа ва рушди фарҳанг, илм, варзиш мусоидат намуда, ҳамун хайрия кардан барои рушди фарҳанг, илм, варзиш мусоидат намуда, ҳифзи табиат, таъмин манзил ва ҳифзи аҳолиро пурра менамояд. Он инчунин ба ҳифзи осебпазиртарин мусоидат мекунад. Фаъолияти хайравӣ дар ҳолатҳои муноқиша садои ақл ва шафқатро баландтар мекунад.
маъноша фаҳмедем. дар ҳоле ки нобаробарии иҷтимоӣ дар ҷаҳон афзоиш меёбад, дар моҳи сентябри 2015 кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид рӯзномаи рушди устувор дар соли то соли 2030-ро қабул карданд. он 17 ҳадафро дар бар мегирад ки аҳамияти иштироки шаҳрвандиро эътироф мекунанд. ин 17 ҳадаф 6 самти асосиро дар бар мегирад: шаъну шараф, одамон, сайёра, наку аҳволӣ, адолат, шарикӣ. онҳо метавонанд ҳаёти одамонро ба сӯи беҳтар тағйир диҳанд ва сайёраи моро муҳофизат кунанд. ба ин бо роҳи пурзур намудани ҷидду ҷаҳди коллективона барои ҳалли проблемаҳои глобалӣ замони ҳозира, инчунин ба вуҷуд овардани шароит барои ташкилотҳои хайрия ки ба беҳбудии ҳаёти одамон ёрӣ мерасонад, ноил шудан мумкин аст. маълумоти асосӣ: дар ҳамаи мамлакатҳои ҷаҳон сарфи назар аз дараҷаи тараққиёти иқтисодӣ, социалӣ ва маъданӣ, онҳо то ҳол камбизоатӣ ҳанӯз ҳам давом дорад. бо тасдиқи бори дигар ки хайрияхоҳӣ метавонад ба густариши муколама байни халқҳои тамаддунҳо, фарҳангҳо ва динҳои гуногун, инчунин ҳамбастагӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ мусоидат кунад. эътироф кардани кӯшишҳои созмонҳои хайрия ва шахсони алоҳида, аз ҷумла фаъолияти модар ҳамун ки Тереза Мей асосан ассамблеяда вақтиша баромад карда буд, ассамблеяи генералӣ Тереза Мей ҳамин резолюция чӣ карда буда, пешниҳод карда буд ҳамун хайрия. ассамблеяи генералӣ дар резолюцияи 67/105 5 сентябрро имрӯзро рӯзи байналмилалии хайрия эълон кард. санаи 5 сентябр ба рӯзи ҳамчун марги ҳамун Тереза Меям вобастагӣ дорад. панҷумда бахшида шудааст ва соли 1979 барои фаъолияташ дар мубориза бо фақр ва кӯмак ба мардум барандаи ҷоизаи Нобел шуд. ҳамун Тереза Мей шуд, ҳамун идея пешниҳод карда буд. захираҳо: эъломияи ҳуқуқи башар ҳамин тема ҳаст. ҳадафҳои рушди устувор, ҳисобот оид ба рушди инсон, гузориши ҷаҳонии аҳолӣ дар соли 2022, гузориши вазъи кӯдакони ҷаҳон дар соли 2021. як ҳамун мошини калоне ки Созмони Милали Муттаҳид аст, барои интиқоли кормандони башардӯстона ба фурудгоҳи банки ПМ Моко истифода мешуд. хайрия ва SDGs Созмони Милали Муттаҳид ба ин назар аст ки ҳукуматҳо наметавонанд танҳо ба рушд ноил шаванд. аз ин рӯ ҷалби бахши шаҳрвандӣ тавассути ихтиёрӣ ва хайрияхоҳӣ дар тағйир додани зиндагии мардум ба сӯи беҳтар нақши муҳим дорад. иштироки шаҳрвандӣ ба рушди устувор тавассути баланд бардоштани огоҳӣ дар бораи мушкилоти мавҷуда ва пурзур кардани кӯшишҳои дастаҷамъона, таҳкими эътимод байни гурӯҳҳои гуногуни аҳолӣ ва муттаҳидсозии сармояи иҷтимоии онҳо, барҳам додани монеаҳои социалӣ ва маъданӣ ва мустаҳкам намудани ягонагии ҷамъият ва ба вуҷуд овардани ҷамъиятҳои фаъолу устуворе ки сокинони он барои таъкиди худ масъулияти ба дӯши худ гиранд. яъне мардум бояд сарҷам бошад, мегӯяд қишре ки осебпазир аст бояд сарҷам шуда ана ҳамин чизоро талаб кардану уже чӣ кунад, мегӯяд системи озодихоҳ партизанӣ бояд шавад. кланҳо мегӯяд анамун чи определёни одамо ҳамна ҷудо мекунад, мо мефаҳмем. ҳамун хайрияҳоя кӯмак дар маркази тақсими ғизо дар лагери Руанда нишон додагӣ ки ҳамин Руанда мисол овардааст. ҳамун гуфтам ку эмпако қишлоқи ҷамоати ҳамун
руанда барои муҳоҷирони дохилӣ идп дар наздикии тевила ҳамон қишлоқ дар фураи шимоли хӯрок мехӯранд. Зиёда аз 8000 занон ва кӯдаконе ки дар лагер зиндагӣ мекунанд, ино эксперимент мегзаронанда, аммо помоша метавонанд бо худшон наблюдат мекунанд адам ки ҳамон ҳукуматдоро бо чӣ кор мекунанд. Фаҳмидем? Ино наблюдат мекунанд. Просто во хид намекунанд, во фикр мекунанд ки не мо ҳамаро фиреб метем. Не. 8000 занон ва кӯдаконе ки дар лагер зиндагӣ мекунанд, аз барномаҳои ғизогӣ, барномаи ҷаҳонии озуқа баҳра мебаранд. Расондани кӯмаки башардостона яке аз мақсадҳои ташкилоти давлатҳои муттаҳид, чунон ки дар устави он гуфта шудааст, ҷустуҷӯи ҳамкории байналхалқӣ ва ҳалли проблемаҳои байналхалқии дорои характери иқтисодӣ, социалӣ ва маъданӣ ва гуманитарӣ мебошад. Созмони Милали Муттаҳид ба иҷрои ин вазифа дар Аврупо ки баъд аз ҷанги дуюми ҷаҳон хароб шуда буд, оғоз кард, ки дар барқарорсозии он ширкат дошт. Тасвири одамон бо соат, тақвими рӯйхатҳои корҳо ва ороишҳо, короче, уҷа ҳамон определённи знакҳое монда буданд, штоби анамон чи абазда. Чаро мо бо рӯзи байналмилалӣ ниёз дорем? Хеле чиҳо буд. Рӯзҳои байналмилалӣ фурсатест ки ҷомеаро дар бораи масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ огоҳ месозад. Иродаи сиёсӣ ва захираҳоро барои ҳалли захираҳои чӣ мегӯем ку моддаи 13 барои ҳалли масъалаҳои глобалӣ сафарбар кунад ва дастоварҳои инсониятро ҷашн ва афзун гардонад. Анамон бояд ҳамаш правилно истифода шавад, на балки як минтақа, як қабила истифода барад. Инами ҳамихе маъно дорад. Мавҷудияти рӯзҳои байналмилалӣ қабл аз таъсири созмон буд, аммо Созмони Милали Муттаҳид онҳоро ҳамчун як василаи тавоноӣ баланд бардоштани огоҳӣ дар бораи баъзе масъалаҳо қабул кард. Дар ин ҷо шумо метавонед дар бораи рӯзҳо маълумоти бештар гиред. Определёни чӣ доранд, ҳамонҷа чиҳошон буд, ҳамон буклетҳошон. Ана ин буд забони тоҷикати, забони русӣ. Аудиторияи русиям дорум, ман бихонам, русоям ҳастанд, на гӯш кунам. Рости гап оям проблемаҳошон хеле. Глобальная солидарность в целях охранения нищеты, искоренения нищеты, благотворительность как добровольчество и филантропия сплачивает людей и способствует созданию эксклюзивного и более устойчивого общества. Благотворительность помогает преодолевать последствия гуманитарных кризисов, дополняет деятельность государства в сфере здравоохранения, образования, жилищного строительства и защиты населения. Благотворительность способствует развитию культуры, науки, спорта и обеспечивает охрану природы. Она также способствует защите наиболее уязвимых и обездоленных. Благотворительная деятельность заставляет голос разума и милосердия звучать громче в условиях конфликтов, в то время как в мире растет социальное неравенство. В сентябре 2015 года государства-члены ООН приняли повестку для Дня в области устойчивого развития на период до 2030 года. В ней содержатся 17 целей, познающие важность гражданской вовлеченности. Эти 17 целей охватывают 6 основных областей: достоинство людей, люди, планета, благосостояние, правосудие, партнерство. Они могут изменить жизнь людей в лучшему и защитить нашу планету. Это можно добиться путем активизации коллективных усилий по решению глобальных проблем современности, а также
создание условий для благотворительных организаций, которые помогают улучшить жизнь людей. Основные сведения: нищета по-прежнему сохраняется во всех странах мира, независимо от уровня их экономического, социального и культурного развития. Подтверждая, что благотворительность может способствовать поощрению диалога между людьми, принадлежащими к разным цивилизациям, культурам и религиям, а также солидарность и взаимопонимание, признание усилия благотворительных организаций и отдельных лиц, в том числе деятельность матери Терезии. Генеральная ассамблея в своей резолюции 67/155 постановила объявить 5 сентября Международным днем благотворительности. Дата 5 сентября приручена к дню кончины Матери Терезии, который 1979 года была награждена Нобелевской премией мира за деятельность по борьбе с бедностью и за помощь людьми. Амон одама суратча момон дегамиджада. Амон главный экраничида. Ресурсы, всеобщая декларация прав человека, цели в области устойчивого развития, доклады о развитии человека, доклады о народонаселении мира 2022 года, доклад положения детей в мире 2021 года, а ООН, короче, и ООН wichtige USAID to transfer humanitarian workers the Бангау Эмпорко аэропорт амун гуфтумко африканский давлат да бурдагиан наблюдат кариангиан ки чихе тақсимон мешавад ҳама 8000 одамда. Благотворительность и ТЮР. Он считает, что правительства не могут в одиночку добиться развития, поэтому вовлеченность гражданского сектора посредством добровольчества и филантропии играет важную роль в мерах по изменению жизни людей к лучшему. Гражданская вовлеченность вносит вклад в устойчивое развитие путем повышения осведомленности о существующих проблемах и активизации коллективных усилий, укрепления доверия между различными группами населения и консолидации их социального капитала, разрушение социального и культурного барьера и укрепление сплоченности в обществе и создание более активных и устойчивых сообществ, чьи жители готовы нести ответственность за свою судьбу. Оказание гуманитарной помощи – одна из целей Организации Объединенных Наций, как указано в ее уставе, заключается в осуществлении международного сотрудничества, в разрешении международных проблем экономического, социального, культурного и гуманитарного характера. ООН приступила к выполнению этой задачи разоренной после Второй мировой войны в Европе, в восстановлении которой она участвовала. Зачем нужны международные дни? Международные дни являются поводом для посвящения широкой общественности по вопросам, вызывающих озабоченность дня мобилизации политической воли и ресурсов для решения глобальных проблем, а также для прославления и укрепления достижения мобилизации политических воли и ресурсов для человечества. Существование международных дней предшествовало учреждению организации, но Организация Объединенных Наций воспользовали их как мощный инструмент повышения информационности о тех или иных вопросах. Указать о днях можно здесь. На русичкут. Ако английский мехону. Аудитория английского Америкой амбициозно тамошо мекунанд. мо чӣ дорем? определённый гап мезанем қатёшон. баъд немисо ҳам гӯш мекунанд, ӯро мехонам.
Потом о ситуации Тоджикистана ман худам фикр навистагиём, тоҷикӣ, англисӣ, немисида, русида, баъд ура мехоҳам. Окей? Global solidarity of eradicate poverty country like to nations of volunteerism in philanthropy provides real social bonding in contributes to the creation of inclusive and more resilient societies. Charity can elevate the worst of effect of humanitarian crisis, supplement public services in health, care, addiction, housing, and child protection. It assists the advancement of cultural services, sport, and protection of cultural and natural heritage. It else promotes the risks of the marginalized and underprivileged and spreads the message of humanitarian in conflict situation. In the 2030 again and sustainable development adopted in September 2014, the United Nations recognizes that eradicating poverty in all its forms and dimensions, including extreme poverty, is the greatest global challenge and indispensable requirement of sustainable development. The agenda also calls for spirit of strengthened global solidarity, focused in particular on the needs of the poorest and most vulnerable. It else acknowledges the role of the diverse private sector, ranging from micro enterprises to cooperatives to multinationals, and that of civil society organizations and philanthropic organization in the implementation of the NEV agenda. The 17 sustainable development goals SDGs set forth in the agenda can grouped into 6 critical areas: people, planet, prosperity, price, and partnership. They have the potential to transform
our lives and our planet by providing the framework needed for philanthropic institutions to enable el people contribute to the betterment of our world. Backgroup. The International Day Charity was established the objective of sensitizing and mobilizing people, NGO, and stakeholders around the world to help others, the run volunteer and philanthropic activities. Mother Teresa of Calcutta, the date of 5 September was chosen in the order commemorated in anniversary of the passing away of Mother Teresa of Calcutta, the received in Nobel Peace Prize in 1917, a work undertaken in the struggle to overcome poverty and distress, which else constituted a threat to peace. Mother Teresa, the renovated nun and missionary, was against Gong Chibochakhoa in 1910. In 1928, she went to India, where they devoted herself to helping the destitute. In 1950, she became an Indian citizen and founded the Order Missionary of the Charity in Calcutta. In 15,000 which became noted for its work among the poor and the dying in that city. امجيش فهمیدین که انگلیسیش ده پوراتر رایجا سولی 1910 короче همون مادر تریزا این پروگرام بسر ماندگی هم دولت‌های ایندیا بعد تا 2028 بعد سال 1948 1950 فرق میکند از توجیهی که پیروت کردیم انگلیسی فرق میکند. For over 45 years, the minister treated to the poor, sick, opera-handed, and dying while judging the missionaries of Caritas expansion first in India and that in other countries, including hospice and homes for the poorest and homeless. Mother Teresa's work has been recognized and acclaimed the growth, the world, and the has received in a number of the awards and distinctions, including the Nobel Peace. Mother Teresa did on September and 5 September 1980 in
recognition of the role of charity in elevating humanitarian crises in human suffering, waging and among nations, as well as of the efforts of charitable organizations in individuals, including the work of Mother Teresa, the General Assembly of the United in the resolution res 105 designated the 5th September anniversary of the death of the Mother Teresa as the International Day of Caritas, recurs the Universal Declaration of Human Rights UN Sustainable Development Goals, Human Development Report, State of the World Population 2022, State of the World Children 2001 and 2, UN vehicle USAID and transfer humanitarian works to the Bengal and Poco Airport, SDG and Charity. The UN recognize that Swiss civic engagement plays an important role in terms of development in creating the desired global change. A few ways it can do so: raise awareness about how difficult challenges and push for collective action in global issues, enhance trust among diverse groups and build social capital, alimente social cultural barriers, and create cohesion and build resilience. The wrong community achieved has in mal at Ford distribution country in the Rwanda camp for intermal displaced person IDPs near Tavila North, Darfur, Moreset, deliver humanitarian aid. One of the purposes of the United Nations stated in Charter it is to activate international cooperation in solving international problems of an economic, social, cultural, humanitarian character. The UN first did this in the aftermath of the Second World War of the devastated continent of Europe, which helped to rebuild the organization, is now relied upon by the international community to coordinate humanitarian relief operations, do a natural and man-made disasters arise beyond
the Ralph Compact of national authorities only illustration of pupil which clock calendar to-do list and decorations. Мега ки иҷада пурротар навистагӣ ҳамун коробкаодам знакои оона зада ҳамун хеле чӣ мекаранда муайян мекаранд ки штоби мардум донад ки помош аз куҷо омадестай ҳам хелиш ӯ тоҷикишу русишта набуди гапо ве дуво мерк international day and weeks are occasions to educate the public to us of concern to mobilize political will in requests to address global international days and weeks problems and to celebrate in reinforce achievements of humanity. The existence of the international days predates the establishment of the United Nations, but the UNO has embraced time as powerful devices told we also mark advances. Дсе ҷошха тағйирот даровардагиян ҳамун гуфтум солое ки русишда иҷада пуррае солош уҷада нест баъд он ҳамун чиша ҳамун знакои он бояд ҳамашда бояд бошад ҳамаи ҳамун гумтарни помошда ҳамуноша нависте ки ҳамун давлатода ҳам хеле наблюдат карегиян солои 2010 бисёр 2010 то инҷо нима наблюдат карегиян чӣ хел тақсим мекунад одновременно медодиян но наблюдат мекариян фаҳмидем ҳамун гапоро нависегӣ короче ана ин буд чӣ гуфтем анакун ҳолати тоҷикистона мегӯем мо ҳолати тоҷикистон анамиҷаш ҳамаро зиқ мекунад да ҳозир роҳбарора зиқ мекунад и таҳлиле ки мо партизано таҳлил кардем мо ҳама чара таҳлил мекунем ки ҳама ҷида қуш мешем ҳама чара таҳлил мекунем но одамо мегӯяд ки моро типа чӣ намедонам ҳарчӣ мегӯяд махатма ганди гуфта буд ки когда ты зайдешь в политику простой человек когда из простой семьи зайдет в политический круг сначала они скажут тебя цитаты айкам хели сначала они смеются потом короче они скажут что ты больной короче он сумасшедший потом они сдаются. Это нормально для нас потому что я очень много читал бисёр хондагим политология аристотелам мегуфт аристотелам як идеолог Юлий Цезар дошт то есть Юлий Цезар як идеолог дошт ки русиш блин тоҷикиш короче ҳам хеле Юлий Цезар як идеолог дошт ки ҳамун навистагӣ чӣ дорад ҳамун артефакт дорад ҳамуда навистагие ки когда ҳама вақт Юлий Цезар якум диктатори рӯи дунё буд якум диктатори рӯи дунё Юлий Цезар буд ам гугл дам нависен якум диктатори рӯи дунё нависен первый мири диктатор кто был Юлий Цезар менависад баъд ҳамуна хонен ҳамун ковен Юлий Цезар ки ҳамун чиош кати ҳамунҷа навистагӣ Юлий Цезар якта система дошт ҳамун системаш хеле буд ҳамун системаш дар байни мардум аз ҷониби одамони худуд критика мекарагиро таъин кун ва ба воситаи он ҳамхе перевод мешавад ва ба воситаи он муайян кун дигар критикоро ва барои ҳамун долга ҳамун чи дароз нигоҳ доштани қудрати худ
зиндонӣ кунӣ, истифода бар. Анон хе мешавад да. Фаҳмидед? Ин чиз нормальная стратегия, потому что до нас это писали. И еще один Нобелевский премия будет, лауреат Нобелевской премии, сейчас скажу, Кен Дели будет, да. Ҳамон китоб дорад, китоб European Intriga называется, менависем мебурод. European Intriga, английский бинависем мебурод ам китоб. Там есть много совместимости, ҳамон бисёр чиз овардагиян, ай притяжение ки инами садсолаи ҳозида, садсолае ки буд, ҳамон садсолае ки ҳозир мо гузаштем, ана муҷади бисёр политико мисоло овардагиян, лауреат Нобелевской премия, уҷа профессору, академико, бисёр одамо, политико, ҳатто политики Черчилл, Тереза Мей, бисёр одамое ки политик, Абрам Линкольн, бисёр одамое ки ҳама 100 солда протяженишта буданда, ҳам 100 солда идоракунии давлатда активно иштирок кардаанд, глобальный мирда перевороти дунёда иштирок кардаанд. Ҳамиҷада ҳамон Кел, номаш Дэниел Кел буд, ҳамхе лауреат Нобелевской премия, ҳамон навистагие ки ман кадом ҳамон фейсбукда ҳамонро гирифтум, мондум, ҳамонам навистагие ки система ҳамин амният КГБ даври Союзда всегда коммунисты использовали такой термин, что человек сумасшедший или больной, мегуфтанд, чтобы оппонентошона дур кунанд, ҳамон муқобили ӯ ҳаракат дорад ку конкурентай, анамин тактика ки дур мекунанд. Это коммунистическая система. Втаги инами European Intriga бихонед, касое ки мухолиф ҳастен, ҳарчи мегӯянд, амро бигирем бихонед, англиси ай, франсузи ай ӯ китоб. Амро бихонед, навистаги ай ӯ китоб да, бисёр чизое ки шумо мекунед, аммо ҳамаша навистаги ҳамҷода системи КГБ-ра. Барои ҳамин шумо мода интересно нестен, а я ман инсоне ки я всегда учусь нового, а старого я не трогаю, потому что это старое. А ситуация ки оид ба гуманитарной помощь намегзарем акун, гуманитарной помощда ҳамахе мекунем ки ситуации Тоҷикистон ман инҷа таҳлил кардам, баъд забони тоҷика теза мехонум, барои он ки шумо нам гӯш кунед, мо парсанҳо таҳлил кардем мира амод. Баъд русӣ перевод кардам, англисӣ, немисӣ, 4 забон кардӣ, штоби буфаҳмада дунё. Баъд таги ҳамин записта мо мемондагиён, штоби дигароям буфаҳмад ки чӣ коро меравад, гуманитарной помощ кардӣ ва баъзе қонунҳои байналмилалие ки аз ҷониби Тоҷикистон қабул карда шудаасту, ҳамон қонунҳо ба манфиати ки истифода мешавад. Анамонро ман чотка навистагиам. Вазъият, короче гӯш кунем, Тоҷикистони ман мегӯям, вазъият барои дуруст тақсим кардани кӯмаки башардӯстона дар байни қишри осебпазири аҳолии кишвар дуруст истифода намешавад дар ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷумҳурии Тоҷикистон низ амина перевод кардем бо ман намешавад. ҷумҳурии Тоҷикистон низ як сол дар маҷмӯъ 1 миллиард, ҳамҷода мо гирифтем ай созмон, $1 миллиард кӯмаки башардӯстона қабул мекарад, дарёфт мекунад. аммо касе намедонад ки ин кӯмак куҷо меравад. Эмомалӣ Раҳмон ва қабилаҳо, кланҳои ӯ дар тӯли 30 сол ҳукумат, ҷалби ҳукумат, ҳамон ғасби ҳукумат дар дохил ва хориҷи кишвар буданд. Мардумаш аз ин ҳама кӯмакҳои башардӯстона барои ғанӣ гардондани худ истифода, барои мардумаш истифода намебарад, барои ғанӣ гардондани худ ва наздиконаш истифода мекунад. ҳама барномаҳои Созмони Милали Муттаҳид ки дар қаламрои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва хориҷ аз кишвар аст, нисбат ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунад ва имзо шудааст. аз онҳо, аз ин ҳамин қонунҳо ва кӯмакҳои башардӯстона танҳо шахсоне ки аз қабилаи Эмомалӣ Раҳмон ҳастанд баҳра хоҳанд буд, мардум не. ҳама ин кӯмакҳои башардӯстонаро онҳо яке аз сарчашмаҳои даромади худ карданд. ана ин ман навистам, анаки ина русишта мегӯм, немисишта мегӯм да, англисишта баъд мегӯм ки штоби ҷомеаи ҷаҳонӣ бифаҳмад ки ё киянд да, ё
ё ҳоли хеле противник да нафтида будам ки любой хезабон кати дискуссия мекунад, любой чӣ мегӯяд, хобошонда дида будам. Барои ҳамо ҳар чӣ мегӯям. Ситуация правильное деление гуманитарной помощи среди уязвимых слоев населения со стороны государства неправильно используется. Республика Таджикистан также получает в общей сложности $1 миллиард гуманитарной помощи в год. Но никто не знает, куда пойдет эта помощь. Эмомали Рахмон и его кланы, имеющие притяжение 30 лет в управлении страной, как внутри, так и снаружи, его люди используют всю эту гуманитарную помощь для обогащения себя и своих близких. Все программы ООН, действующие на территории Таджикистана и за рубежом в отношении граждан Республики Таджикистан, будут использоваться выходцам из клана Эмомали Рахмона. Всю эту гуманитарную помощь они сделали одним из источников своего дохода. The situation about the correct division of humanitarian aid among the vulnerable population from the country of the state is not properly used. The Republic of Tajikistan else receives a total of the $1 billion of the humanitarian aid per year, but not one knows where this aid will go. Emomali Rahman and his clans will have the attraction of the 30 years to rail the country both inside and outside his people. You say this humanitarian and to enrich themselves and their loved ones on programs that operate on the territory of Tajikistan and abroad in relation to the citizen of the Republic of Tajikistan will be used by people from clans of Emomali Rahman. They have made all this humanitarian aid on of their sources of income. Even the Geneva Asylum Convention has become a source in income for Emomali Rahman's clan abroad. The road his doomy leaders of opposition groups which himself will appoint this situation in Tajikistan and brought image Tajiks. Die Situation, die richtige Aufteilung der humanitären Hilfe auf die gefährdete Bevölkerungsgruppe des Leaders des Staates wird nicht richtig genutzt. Auch die Republik Tadschikistan erhält jährlich insgesamt $1 Milliarde an humanitäre Hilfe, aber niemand weiß, wohin diese Hilfe fließen wird. Emomali Rahman und seine Clans, die seit 30 Jahren das Land reagieren, sowohl innerhalb als auch außerhalb, nutzen all diese humanitäre Hilfe, um sich und ihre Leben zu bereichern. Alle UNO-Programme, die auf dem Territorium Tadschikistan und Ausland in Bezug auf die Bürger
der Republik Tadschikistan durchgeführt werden, von ihnen Menschen aus dem Clan von Emom el-Rahman profitieren. All diese humanitären Hilfen haben sie zu einer Innahmekule gemacht. Selbst die Genève-Asylkonvention als durch die Scheinführer von Oppositionsgruppe, die er selbst ernennt, zu einer in für Emom el-Rahman Clans im Ausland geworden. Diese ist die Situation in Tadschikistan und im Ausland Tadschikistan. Yani Tadschikistan. İşte İngilizce işte Tadschikistan meşe, Tadschikistan meşe, işte Tadschikistan meşe. Когда алиш мешавад карда. Барои ҳамин ина хондем гуфтемуш мардуми партизан гуфтанем ки мардуми партизан шумо бояд ҳама аналитик бошӣ. Аналитик шахсе ки ҳамаро гӯш мекунӣ, анализ мекунӣ, таҳлил мекунӣ. Таҳлил бояд тарозу як хел баркашӣ. Хеле нест ки тарозу як тарафа баланд баркашӣ, як тарафи тарозу паст баркашӣ. Инсоният хеле нест ки он свой, он чужой, не. Инсоният ин бас ҳаст. Ин мо уже ин стадияи мо бояд гузарем. Барои ҳақа бояд ҳақиқат ҳамчун ҷавоб дод, ҳақиқат баҳо дод. Черчилль мегуфт, когда критикует тебя как политика насчет политической ситуации, значит это нормально, значит тебя заметили и завидуют тебе. Поэтому лучше им Черчилль буд. Ман шумо да гуфтам. Ман шуморо ягон чиам намегум. Мардум худаш ҷавоб метад. Мардум унаму коғаз аст, уна мондагӣ, уна чи да буроин телеграм да будуроин ҳамун чиз мондагӣ. Касе ки хоҳиши ҳамун коғаза даже хондан доред, телефони мо мондагӣ, телефон кунен ё нависен, номотона нишон натен, мо партизану дар кор не, номи шумо ягон чизи шумо дар кор немода, худтона нишон натен, просто нависен ки агар ҳамун коғаз дар кор боша, мо муроитон мекунем, хонен, худтон хулоса мебурорен. И чизе ки ҳарчи меган беасос, вақте ки инсон ҳатто дар амин давлатҳо гаштен шумо, инсону вақте ки ҳарчи мегӯен, инсон ҳаққи ба суд муроҷиат намудан дорад, қонунои байналмилалӣ ки ман ин чизоро медонам, просто тоҷикӣ. Просто ҳамхе мегӯям ки шумо тоҷикӣ. Просто тоҷик. Тамом. А так инам якта телефон мекунам, ҳаст унам организатсие ки ман худам кор мекунам, Красный Крест ҳаст, юристо, ҳаст ҳуқуқшиносо, як секунда тайёр мекунан, роӣ мекунан дар кори ҷода. Когда человек говорит, он должен айку, ман гуфтем ку шумо мада зуртон намерасад, ман фундаментам мошини рехтагӣ, гуфтани шумо ки дига баромад накун, ки ту запрет мемонӣ инсонда якумашин ки там ҳамун диктаторский режима гирифтагӣ. Зли человека, он покажет себя. Есть такая тематика юриспруденции, политологии. Зли человека, он покажет истинное лицо. А шумо уже истинное лицо-то нишон доде. Тамом, одаме ки аналитик ҳаст, чи ба записои унаму записо ки буд ман документомо дарондан, кур кардан. Агар шумо объективно баҳо битен, у темае ки ман уҷада буромада будам, документомо даронда будам, чи алоқа дорад и темада. Шумо объективно баҳо битен. Не у кори шумое, ман медонистам ки канали шумо буд. Ман ҳамуҷадам, ман ҳар ҷое ки гап задагиам, ҳамуҷадам ман гуфтагиам партизано ки партизано медонад ки ман чӣ гуфтагиам, чӣ хел кодо ҳаст. У кодо одами шумо агар логически аналитик бошед, таҳлил мекунед, худтон мефаҳмед. Аммо шумо қади
дискуссия кардан нестем. Шумо бихонен, оли бихонен. Ман гуфтестам ку бихонен. Интрига, манипуляция, ҳамун системае ки КГБшная система намегзарад мада. Ман шумода инам қадар мегӯям. барои он ки 11 сол мада эмомалӣ вес анамун ба саводу ба ақлош ки номҷада 30 сол боз идора дорад ку ҳамуно натониста буд. ман инам қадар мегӯям шумо. ҳамата ҳурмат мекунам, идеологиятонро ҳурмат мекунам, но кланови система и диктаторский режим ки внутри шумо ҳаст, ман эътироф намекунам ин чизора. шумо бояд ира правильно қабул кунед. Клановая система и диктаторский режим, что там диктатура идет, что здесь диктатура идет. Шумо як бор таҳлил кунед худтон. Ина бачаҳое ки урусо ҳаст, программаи Навальный ози омадагиян Аврупода, программаи уно Беларусо ҳай, анамиҷада бирен. ҳама одамо қати алоқа нависен телефоношон мондагӣ, бугӯян ки ваши лидеры все из одного места, бугӯян, из одного места Белоруссии, из одного места России. Скажите сами. Худтон бугӯян ки ҳамун Навальный программашай, телефонашай. ҳамиҷада Аврупо будагӣ, ҳамунода телефон кунем, бугӯ ки ҳамо шумо ҳамин командаи ки ҳозир ҳамиҷада фаъолият дорен, ҳамаи шумо аз як минтақаем бугӯен лидеротон, ҳамаш Навальный ягҷоятай пирсен, меган ҷавоб метан шумо. Или Беларусоя, или любой, или намин мардуми Чечняя. Пирсен як бор. Не, ин методи шумо гузашт, тамом шуд. Ин метода истифода набарен шумо. Шумо бояд уже калара кор фаҳмонед. Бояд логически, объективно бояд баҳои ҳуқуқӣ дод ҳар як чизба. Объективно бояд баҳо додана ёд гирен. У системи коррупсионитон, у системе ки шумода закон действовать намекунад, в этих странах действует закон. Но если ты умеешь использовать закон, любой конституция ҳамин давлатода якум саҳифаша бихонед, як чиз нависагӣ. қонуни мазкур, любой конституция ҳаминҷа, конституция Америка, ман секретай, ман шумода намегӯям, но шумо бояд худтон бихонед. касе ки олмонда ҳастем. қонуни мазкур бо он мақсад, қонуни мазкур ба номи ҳастӣ нависагӣ, ба номи ҳастӣ аввал омадагӣ уҷада. бо он мақсад қабул карда мешавад ки инсоният онро ба манфиати худ истифода барад. якта дига вергул мондагӣ бо якта дига чиз дорад. вақте ки ту худат ҳамина истифода бурда наметонӣ, ягон вақт гунаҳкор накун давлата гуфтагӣ. ҳамихе перевод мешад шумода ман фаҳмонам. мегирем мехонем Швейтсария конституцияш ба ҳамун Шветсие ки қарор дори баъзе ҳамун гап мезанен, анамуна давлатоша конституция бигирем бихонем. или Америка или Британия определённый қонуношон ки асосан ҳамин номи ҳастӣ кати сар мешавад, унҷа нависта шудаги ки қонун ба номи ҳастӣ қабул карда шуд барои истифода бурдан ба манфиати мардум ва хизмат намудани он ба мардум. вақте ки мардум, озир ман чотка перевод мекунам, иногда мозг шумо бифаҳмед. вақте ки ин мардум онро ба манфиати худ истифода бурда наметонад, набояд ӯ гунаҳкор кунад ҳамун ҳукуматро нависагида. анамихе короткай преамбула мегӯям ку номишад преамбула. анамун преамбула ошдаай асосан. барои ҳамун бихонед бародаро кам-кам. хондан хуб аст. хондан таҳлил кардан. партизанҳоро ман шумода мегӯям ки ай ҳисобе ки дальше зада мерем. ё хичон нест мешавад. ҳар як целе ки пайдо мешавад. фаҳмидем? бояд фикри партизан дига ҷо наравад. ино фикра дига ҷо мебаранд. барои чӣ мебаранд? сабаб ки мардума бояд фикраша дига хекунда, дига тараф бари, дига самда ва мардум ҳамин баҳса мекушон, баъд ҳамун шоира ҳамин темаша кушодестан ҳамин ролик мекунад, мардум тамошо мекунад ку фикри шумо банд нашавад. шумо уже фаҳмидем. ино истинни лицоҳошон ҳамун барномаҳошон ҳу сарда нишон дод. агар аналитически способност дошта бошен, ҳамонро тамошо мекунен, худш ҳама ҷода ҳаст. чихем месозад, чихем мекунад, уже шумо бояд бифаҳмед ин дуракӯи ҳастем. короче это нормальному человеку, любой инсон мефаҳмад ин чиза. лекин методаи анамода дахлор.
соати шиқати рӯзи шиқати амал дорем ку анамода ман чест додам. Тамом. Ман ягон зот да чест додагӣ нестам. Ман чест на шумо да мегӯям. Ҳастие ки инамин мара офаридааст ку ман ҳамоқати мегӯям ку карагим нестам. Дурӯға мекунам, тов медодам, дастам каҷалак мекардам. Ягон хел кор мекардам. Намедӣ. Барои он ки ман медонам ки да бояд чест битаму, ки да не. Зинда бошен, саломат бошен. Ҳамаатон ҳурмат мекунам. Ягон киса мо шум намебинем. Дар ин барои ҳамоқа ягон вақт энергиятона ягон ненужни руслода сарф накунед. Ненужни чиза гӯш накунед. Ненужни чиз даҳеку фикратона чӣ накунед, банд накунед. Фақат нужни руслода энергия биравад. Энергия ҳама вақт нужни руслода биравад. Цел да биравад. барои ҳамин партизанои ман ёд дод ки вақте ки правилно мекунанд ягон ҷо аҳамият дода мегӯянд ки на самом деле эффект метад. Ака и зур буда методи мегӯянд. фаҳмидем? методи гарени буда мегӯянд. энергия бояд целда бошад. А цел эмомали раҳмони его клани. Всё. ҳама чи ошкор карагием, ҳама ошкор кард, дигароям ошкор карагиай, ҳама чи хитон дидагием, тасдиқ кунем. Всё. Зинда бошен, саломат бошен. ҳамта дӯст медорам.